ҳамаи тамошобинон хуш омадем ба канали АРЗАНДА. имрӯз бо берун биромадем. Берун ҳаво беҳад гарм, хушрӯ, навз ҳалқин шуд. Баъд мо берун биромадем. Нилуфар дар онҷо. Нилуфар фақат мошинча нишон диҳад. Мо кабутёда об додем ва акнун берун мерем. ҳаво хушрӯ. Бинен тамошобинони гироми. Шавхари ман ҳама ҷои газонҳои касид карда хушрӯ кардан. Насиб иншолло пага субҳи саҳар Беларусия меран. Ман имрӯз видео кардам, якта ширинӣ тайёр кардам барои шумо тамошобинони гиромӣ. Имрӯз нашудаафсӯс ки монтаж карда мондан. Насиб иншолло пагоҳ не пагоҳи дигар видео мешад. Рӯзи сешанбе мешад. мо кани кӯча бироем. Имрӯз дароз берунда кӯдако овозашон биромада истабдан. Нилуфар гуфт ки берун биром, яки берун беҳад ҳаво гарм буд, барои ҳамин набиромадем. Ва акнун ҳозир берун мерем. Рафтем берун. мо ҳамихал як чарх зада биёем канем. Берунда ҳеч канес, фақат ба чарх мезанем ва мегардем. Инҷа биё Нилуфар. Нилуфар машина мебиёд. Инҷа биё. Хулиганишмо. Чашмакаш хайрат ки нас. Кане бинам чашмакаша нишон тиҳад ман. Ой, даханаша. Кане чашмакаша нишон тиҳад манда. Ана, диден чашмаки Нилуфар сос. Вай, чёрный машина бдай. Чёрная машина? Да, мана чашмаки Нилу хайрат ки нағз шуд. Камтар мазша ки демша нағз шуд хайрат ки. Чӣ намехоҳем? Навай хоб хестагӣ буд, барои ҳамин пичини мехоҳад, очи хурдан мехоҳад. Нағалти Нилуфар. Биё манда дастша те машина ҳаст унҷода биё. Нилуфар ай саати 4-5 хоб мекунад то ҳамин вақта то саатои 7 ёки 6:30. Баъд мо берун мебироем. Мо ҳамин вақт баъд саатои 6:30-7 ёки 7:30 берун мебироем. Аллакай ҳеч кар нест. Биё рафтем кани ис равем. Да, жолти рафтем кани ин тараф равем. Биё манда дастша те. Давай. Опа. Да. Бинен инҷа ҳодачқал гулои хушрӯ. Чӣ ба кандиша Нилуфар? Рафтем. Биё манда дастша те, амҷо мошин омадисте. Дастша манда те, авай тараф мошин омадисте. Гапа гӯш намекунад да. Ана. Иқа давад монда шавад бошад. Хоб равад баъд. Тамошобинони гиромӣ, бинен чӣ хел анамин чиай намедонам номашро дикам. Деволда чӣ хел нағз хушрӯ месабзад. Пурай набинен ҳамаи деволои рӯсҳо ҳамашон ҳама хел чизо шинондагӣ. Неки ягон гул ҳичи намекунад. Фақат ҳамхел сабзай тамом. Бо як ҷои дигашда ҳамхел сурхаш ҳаст. Як ҷои дига намедонам ки ҷо буд. Нилуфар. Рафтем аккуратно. Раҳи роста монда бинем. Раҳи роста монда болои ҳамхел ваёкати. Ман инҷо дарахти шиповник. Шиповник чӣ мешад тамошобинони гироми забони тоҷикати? Мо набинем аллакай шиповник шудеста. Рафтем ин тараф пеш хона равем. Хонаи пеш хонаи монда ҳеч кай нест. Ма. Чини? На. Ня. Нилуфар унҷа чиркне акаб. Да, ҷои хушрӯ даштем дар Нилуфар рафтем. Чиба?
چقدر مونده شده اینا نیلوفر چقدر مونده شده برای هوای همه جا داشتیسته نه ممکن نیست اونجا برامدن собачка اینجا بیا ما ای غلطی ده نه تمام که دیگه نمیتیمشه все نمیتیمشه دیگه ما زمین ده نپرتو انا میخوای мячикша дарам не так андоз а ми андоз андоз ана молодец имрӯз дадаш нестан имрӯз дадаш беларуси рафтаган мо обед тайёр кардем нилуфар кати ман инҷа камтар салат тайёр кардам дар инҷо лаблабу сабзи гарох бодаринг ва кабути камтар барои одамои хароб мешудагӣ салати бисёр нағз нилуфар мани хлебциҳо кати бисёр бамаза мешавад нилуфар да ну вкусним да хлебцы нилуфар дози мастоба гарм мекунем нилуфар мастоба мехӯрам бия ман да тема камтар шад чӣ мешавад мо берун биромадем ҳавли берун ҳама хеле ҳаво имрӯз гарм буд ки ҳозир нав ҳаво камтар навз шуду берун биромада шуд то ҳозира умуман берун биромада намешуд ай гармия бинен то ҳозира як барги дарахт ҳатто намеҷунба шамол нест ҳаво дам ман ҳамин алафои канем ҳамаша бези пеши девол да биромадем то дадаш омадада ҳамино канем дадашаш дад мекунем дадаш гуфтанд ки ҳозир самолёт шишт мебиён ҳозир насибат 1-2 саат салом тамошобинони канали арзанда имрӯз мехоҳам ба як саволи шумо ҷавоб диҳам зеро ин савол дар комментария зуд пайдо шуда истодааст савол вобаста ба номгузории духтарчаи мо чаро номи модараш нилуфар аст ва чаро номи духтарчаи мо ҳам нилуфар аст пеш аз он ки ба ин савол ҷавоб диҳам гуфтаниам ки номи духтарчаамонро ман шахсан худам гузоштам вақте ки ман бо ҳамсари худ шинос шудам тӯй кардам гирифтам ва пеш аз кӯдакдор шудан ман ваъда дода будам ки агар духтарча шавад ҳатман ба номи модараш мегузорам чунки ман ҳамсари худро бениҳоят дӯст медорам ман аз ҳамсари худ 100% розӣ ҳастам ва барои исбот кардани ишқи худ ман ният кардам ки агар духтарча шавад фарзанд ҳатман номашро номи модараш мегузорам сабаби асосӣ ва ягона ҳамин аст барои чӣ мо духтарчамонро нилуфар ном гузоштем барои ҳамин тамошобинони гиромӣ ҳамсари худро дӯст доред ҳурмат кунед чунки ин ҳаёт бисёр кӯтоҳ аст ҳаракат кунед ки ҳурмати якдигарро гум накунед ва то охири зиндагӣ даст ба даст ҳамроҳ ба пеш равед ва зиндагии худро осоишта гузаронед тамошобинони гиромӣ мумкин шумо фикр мекунед ки ман ҳамсари худро таъриф карда истодам не баръакс мегӯям ки ин таъриф нест гапҳое ки ман ба шумо ҳозир гуфта истодам ин аз таҳти дил баромада истодааст зеро чӣ хеле ки ман дар боло гуфта будам ман ҳамсари худро бениҳоят дӯст медорам ва ба ҳар яки шумо ба он шахсоне ки ҳамсар надоранд ният мекунам ки ҳамин хел зан ба шумо насиб гардад зане ки шуморо дар пастиву баландӣ дастгирӣ мекунад ва ҳурмати шаҳвари худро дорад доим ин буд ҷавоби ман ба он шахсоне ки савол дода буданд чаро номи духтарчаи ман бо номи модараш якхела аст тамошобинони гиромӣ ба ҳамаи шумо
тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. доим сарбаланд бошед ва ҳеҷ вақт дили якдигарро ва дили ҳамсари худро наранҷонед. боқӣ дар амони худо бошед то дидори ояндая. хайр.